شوهرها را نرخر میگویند، شوهرها را بی‌ذات میگویند، شوهرها را شرمنده میگویند، شوهرها را حتی جوانی به من زنگ زد، او چند بار است که پیش راهی زن من میگیرم، اصلا از کنتی گفتن بس نمیتونم. مادری عزیز کجا میره تو؟ کدام راه را انتخاب کردی؟ امروز مادرایی داریم که فرزندی که با تمام درد و سوز او را به دنیا آوردی، تولد کردی، چقدر عذابها کشیدی در تولد او، در برداشتن او، در پرورش او. امروز 3 سال بچه به جای رسیده است، مادر در دهن سلام کنه میگه بچه را یا دختر است، تو از او چی آداب بگیری؟ از او تو حرمت بگیری؟ یک جوان برای اویلادор шудан ба духтаре вохӯрӣ баромад. бо духтар гап зада ва ҳамдигар маҳқул шуданд. ҳар ду тӯй шуданд. баъд аз тӯй зан ба шавҳар гуфт: биё мусобиқа мекунем. шавҳар гуфт: чӣ хел мусобиқа? аз ёд кардани сураҳои қуръон ва оятҳояшро мусобиқа мекунем. кани кӣ бисёр аз ёд мекунад? шавҳар розӣ шуд ва ҳарду аз пайи аз ёд кардани қуръон шуданд. аз паси рӯзҳо мегузашт. ҳар дафъ шавҳар бисёртар аз ёд карда занашро мақбул мекард. шавҳар аз ин завқ бурда хондани қуръонро зиёд ва сураҳои бисёрро аз худ кард ва 1 сол нашуда қории қуръон шуд ва хурсанд шуда ба назди падару модари занаш рафт ва гуфт: бо духтаратон аз ёд кардани сураҳо ва оятҳои қуръонро мусобиқа кардем. ҳар дафъ духтаратон ба ман мақбул мешавад. ман қории қуръон шудам. гуфта фахр кард. падару модари духтар ин суханҳоро шунида ҳайрон шуданд ва гуфтанд: писарам, духтари ман дар синни 9 солагиаш қуръонро аз худ карда буд кӯ? ҷавон ин кори занашро нафаҳмида ба хона омада чаро чунин кардӣ гуфт. зани оқилаш гуфт: вақте бо шумо бори аввал вохӯрдам, шуморо аз дин дур буданатонро дидам ва ба шумо ба шавҳар баромадам. шуморо бо Аллоҳ шинос кардан хостам. шуморо ба дузах афтиданатонро нахостам. шавҳар ашкҳои чашмонашро манъ кардан натавонист ва аз занаш бисёр мамнун буд.